кафолати фардои дурахшон. интихоби дурусти касб ва муассисаи таҳсилоти олии касбӣ роҳи ояндаи шахсро муайян месозад. аз ин рӯ довталабро мебояд ихтисосеро интихоб намояд ки бо зури меҳнат ба он ниёз дорад. собиқаи 30 сола дар низоми таҳсилоти олии кишвар ва таҷдиди комили барномаҳои таҳсилотӣ мутобиқ ба талаботи замони нав ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон имкон дод ки мутахассисони беҳтарини соҳаҳои сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизматрасонӣ маҳз дар ин боргоҳи илму маърифат омода карда шаванд. донишгоҳ қабули довталабонро дар соли таҳсилии 2022-2023 бо пойгоҳи муосири таълимӣ аз ҷумла 12 лабораторияи компютерӣ бо беш аз 800 компютери пайваст ба шабакаи интернет, 2 китобхонаи илмӣ, 2 китобхонаи электронӣ, қироатхона барои беш аз 300 нафар, 2 толори маҷлисгоҳ бо ғунҷоиши ҳудуди 1000 нафар дар як вақт, майдончаи варзишӣ, бунгоҳи тиббӣ, матбаъи муосир, ошхона, парки инноватсионию технологӣ эълон менамояд. қабули довталабон аз рӯи 56 ихтисос аз қабили сайёҳат ва меҳмондорӣ, менеҷмент дар соҳаи сайёҳӣ байналмилалӣ, иқтисодиёт ва идораи сайёҳӣ, фаъолияти соҳибкорӣ, саноат хизматрасонӣ, идораи давлатӣ, технологияҳои иттилоотӣ дар иқтисодиёт, фаъолияти гумрукӣ, кори бонкӣ, андоз ва андозбандӣ, молия ва қарз, ба ҳисобгирии муҳосибӣ, таҳлил ва аудит, иқтисодиёти рақамӣ ва дигар ихтисосҳои муҳимтарини ҷомеаи имрӯзи мо барон монда шудааст. ҳамзамон қабули довталабон дар факултети муштараки донишгоҳ бо федератсияи русия аз рӯи 3 ихтисос сурат мегирад. бо дар назардошти талаботи рӯзафзун ба мутахассисони варзида қабули довталабон дар филиалҳои донишгоҳ дар вилоятҳои хатону суғ низ барон монда шудааст. равобити хориҷии донишгоҳ бо беш аз 90 муассисаи таҳсилоти олии касбии хориҷи кишвар барон монда шуда, табодули академияи донишҷӯён ҳамасола бо донишгоҳи давлатии иқтисодии урал, донишгоҳи давлатии технология ва идораи Москав, донишгоҳи давлатии сайёҳӣ ва хизмати Россия, донишгоҳи миллии тадқиқоти техникии Иркутск, донишгоҳи илмҳои компютерӣ ва муҳандисии Малайзия, донишгоҳҳои созмони ҳамкориҳои Шанхай, донишгоҳи Бредаи Нидерланд, донишгоҳи Партои Португалия барон монда шудааст. довталабони гиромӣ, интихоби донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон кафолати ояндаи дурахшони шумост. дар маркази миллии тестӣ рамзи донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон 203, рамзи филиали донишгоҳ дар шаҳри Хуҷанд 405, рамзи филиали донишгоҳ дар шаҳри Левакан 406.